дар кӯдаким дар хотир дорам як таронае дошта бе номи Помир ки бахшида шуда буд ба футболбозони дастаи Помир. хуб каме маълумот медодед атрофи ана ҳамун тарона, яъне ки идеяи сурудани ана ҳамин тарона идея ки буд, матни шеъра моли ки буд, оҳанги ки буд? Ташаккур. Ман дар рӯзномаам чанд маротиба чоп кардам, чунки мухлисои зиёд фақат Помир талаб мекарданд. Дар туёву дар дигар ҷо, дар варзишгоҳ ки байни Лигаи олии Иттиҳоди шӯравӣ Помир, Динамо Киев ки чӣ мешуд, суруди ма садо медод Помир. Пайдоиш аз ӯ шуд. Мо вақте ки ба меҳмонӣ мерафтем, ба тӯй мерафтем, барандаи тӯи ман Нарзулло Латипов хеле шораи спорти хуб аст. Ман сад афсӯс мехӯрам ки имрӯз бояд дар ҳама барномаҳои варзишӣ садои Нарзулло Латипов бошад. Чунки садои Нарзулло Латипов дар вақти футбол дигар ин як тантана, як ид буд. Ва вақте ки мо мерафтем дар мошин ба кадом як ноҳияи тӯй мерафтем, баъд Нарзулло Латипов аз ҷебакаш ҳамун як рӯзномаро баровард, гуфт ки гап дар бораи нангу номуси миллату фалон рад, баъд гуфт ки агаре Ҷамшед, агар нангу номус дошта бошем, ин Помири мо Лигаи олӣ баромад. Бинед Камол Насрулло Помир як шеъри хуб навишаст. Ҳамира ина бигирин. Амирбек Мусоев бо ма тӯй меравад, ғижак менавохт дар ман. Ҳамин композитор Амирбек Мусоев. мо Амирбек ҳам бо мо буд. Баъд мо бо Амирбек Мусоев дар ҳақиқат вақте ки хондем Помир, ҳамира оҳанг бастему хондем, дар сабт кардем ки дар тамоми ана чӣ меганаш рӯзҳои футбол ки мешавад дар варзишгоҳ садо метад. Пайдоиши шеъри Помир қиссаш ҳамин, яъне шеъри Камол Насрулло, оҳанги ману Амирбек Мусоев ман хондам, оҳанги Амирбек Мусоев мазрудам ва идея аслан идеяи Нарзулло Латипов. باشی تو بالا نامی تو دارم حکمی فلک ها باید شنامد باشی تو بالا از روحی رستم فاتحه پیر از رخشی رستم زور و توانگی پامیر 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 میدانی مردان امروز از توست مردانی میدان امروز از توست میدانی مردان امروز از توست مردانی میدان امروز از توست خالد شو اختر در دست تقدیر آن را چو اختر از آسمان پامیر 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 جهد و هنر را شیر و شکر کن روی جهان را از خود خبر کن جهد و هنر را شیر و شکر کن روی جهان را از خود خبر کن از روح رستم فاتحه پیر از رخش رستم زور و توانگی پامیر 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 پامیر